ассалому алайкум тамошобинони иззатманд. барномаи милитсия хабар медиҳад ин лаҳзаҳо манзури шумост ки оиди баъзе аз ҷиноят ва ҳуқуқвайронкуниҳои содиршуда маълумот медиҳад. агар меъёри қонун риоя шавад, амнияту осоиштагӣ таъмин ва ҷомеа солим аст. бо ҳамин шиор нашри навбатии барномаи милитсия хабар медиҳадро оғоз мебахшем. имрӯз дар барнома тамошо кунед. тамаҷҷӯӣ бо таҳдиди ифшои маълумоти бадномкунанда. این سیامکه کردگی بود در خورشید میچین سیامکه کردن میخه تلفن تگفت سانی ماشین شش هر روز چی گپ زد барои чӣ телефонша гирифтааст? برای اون که اون چی پول طلب کرده дар шаҳри Конибодон 5 манзили навсохтмон ҳадафи дуздӣ қарор гирифт. арматура ва евро фурӯхта будам ва ани чизи устовия баҷо кардагим ба даст ба фуромодам. нозирони минтақавии шаҳри Бӯстон ду паҳнкунандаи банкдонаро боздошт намуданд. кадом мақсад хати устаи нашадро парвариш мекардӣ? برای خودم استحصال میکردم کشیدم чанд сол ин ҷониб ҳамин корро машғул шуд? 8 سال 9 سال муноқишаи хунин дар натиҷаи латукуб марди 46 сола ба ҳалокат расид. یک موش رفت خلاص خیلی غلط دیدن آدم و боздошти фолбини навбатӣ дар ҷамоати деҳоти меҳрободи ноҳияи Ашт, шаҳри ин ва дигар хабару гузоришҳо дар барномаи милитсия хабар медиҳад. таваҷҷӯҳ намоед ба шарҳи пурраи хабарҳо. дар шаҳри Исфара муноқиша бо оқибати маргро милитсия ба қайд гирифт. шерзод ёдгорзода сокини 30-солаи ҷамоати деҳоти Чилгазӣ дар пайи низои ба вуҷуд омада Зокирҷон Рустамови 46-соларо ончунон латукуб кардааст, ки дар роҳ ба беморхона ба ҳалокат мерасад. дар шӯъбаи яки вазорати корҳои дохилии шаҳри Исфара нисбати Шарван Ёдгорзода Шерзод соли таваллудаш 1992 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Чилгазии шаҳри Исфара барои қасдан расонидани зарари вазнин ба саломатӣ, ки боиси марги инсон гаштааст, тибқи талаботи моддаи 110 кодекси ҷинояти парвандаи ҷиноятӣ оғоз намуданд. ин ҷинояти муқобили ҳаёту саломатӣ дар пайи муноқиша дар кӯчаи Маҳкамови ҷамоати деҳоти Чилгазии шаҳри Исфара санаи 3 март тахминан соатҳои 20 рух додааст, ки оқибат ба марги иштирокчии дигари низо Зокирҷон Рустамови 46-сола истиқоматкунандаи маҳаллӣ дар ҷои ҳодиса меанҷомад. یک موش رفت خلاص خیلی غلط دیدن آدم و баъде ки вай ғалтид ҳаракатҳои шумо болош бомада бозадед? ها یک دو موش موندم یک دو با پوشی موندم خیلی پایین به دویده رفتم аввал баҳси лафзӣ, баъдан часпу талош, дар идома латукуби ҷисмонӣ. саҳнаи муноқишаи фоҷиавӣ аст. гумонбаршуда Ёдгорзода бо мақсади қасдан расонидани зарари вазнин ба саломатӣ бо мушт ба сару рӯи ҷабрида зада ӯро меафтонад ва минбаъд ба болояш баромада бо мушту лағат ҳаракатҳои худро идома дода бераҳмона ба сару рӯи охирон задааст, ки ҷароҳатҳои ҷисмонӣ бардошта ба ҳалокат мерасад. кирдори ноҷои муштзурӣ дар вазъияти ғайриинтизор ҳаёти нафареро ба мамот ва роҳи Шерзод Ёдгорзодаро ба маҳбасхона ҳамвор намуд. нозирони минтахавии милитсия дар шаҳри Бӯстон ду ҳолати муносибати ғайриқонунӣ бо воситаи нашадорро ошкор намуда, аз муомилот 1 килои 332 грамм бангдона мусодира намуданд. гумонбарон сокинони ҷамоати деҳоти унҷии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров мебошанд, ки растании бангдонаро киш намуда ҳам худ истифода мебурданд, ҳам мефурӯхтанд. нозирони минтақавии милитсияи шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Бӯстон бо гирифтани ахбороти оперативӣ оиди муносибати ғайриқонунӣ бо воситаи нашадор, яъне истеҳсолу коркарди растании нашадори бангдона ва ба алоқамандон доду гирифт кардани он ду ҳолати ҷиноятиро ошкор карданд. дар натиҷаи чорабиниҳои оперативӣ ҷустуҷӯӣ муайян карда шудааст, ки Шаҳрванд Раҳмонов Абдусамад Абдурауфович соли таваллудаш 1963 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти унҷии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров қитъаи замини манзили иstiqomатиашро барои парвариши растании нашадори бангдона мувофиқ карда, ҳосили ба дастомадаро ҳам худ истифода мебурд ва ҳам мефурӯхт. коркарди ахбороти оперативӣ тасдиқ ва аз гумонбаршуда Абдусамад Раҳмонов 850 грамм мухаддароти бангдонаи хушк дарёфт шудааст. من از سال 84 ایسی در نزد حولگیم کشت کار میکنم، از گروه خودم استفاده میبرم. چی پرورش میکنید شما در حولتون؟ بانگدونه.
гумонбахш раҳмонов нишон дод медиҳад ки бангдонаҳои мусодирашударо худаш истеҳсол кардааст ва дар баробари фурӯш аз он истифода мебарад. ӯ давоми солҳои гуногун барои тасарруфи моликияти давлатӣ ва муомилоти ғайриқонунӣ воситаи нашадор ду маротиба суд шудааст. ҳамин гуна амали ба ҷомеа хавфнокро нозирони минтақавии милитсияи шаҳри Бӯстон дар кирдори Ғафоров Абдусамад Абдушарипович соли таваллудаш 1976 истиқоматкунандаи дигари ҷамоати деҳоти унҷии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ошкор намуда 482 аз 12 грамм бангдонаи хушкро аз хонаи ӯ воқеъ дар кӯчаи Қишлоқи Ҷон дарёфт намуданд. Ғафоров низ аз афроде шинохта мешавад ки истифода аз тарёки растании бангдона барояш одат гаштааст ва ин намуд воситаи нашадорро бо мақсади ба даст овардани фоида ба алоқамандон дастрас менамояд. کدام مقصد خاطر وسطای نشدار پرورش میکردی؟ برای خودم استحصال میکردم کشیدم چند سال اینجا همین کار مشغول شدی؟ 8 سال 9 سال ба иттилои милитсияи шаҳри Бӯстон боздоштшудаҳо миёни доираи бангдона истеъмолкунандагон ҳамчун таъминкунандаи бангдона мавқеъ доранд ки бо шеваи кӯчагӣ ин тоифа инсонҳоро барига меноманд. айни ҳол нисбати гумонбарон тибқи талаботи қисми 2 моддаи 201 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. коргузории муваффақонаи нозирони минтақавии милитсия дар шаҳри Конибодом низ ба ошкор ва пешгирии дуздӣ мусоидат намуд. онҳо дуздеро ғофилгир намуданд ки манзилҳои навсохтмонро ҳадаф қарор медод. гумонбаршуда асосан асбоб ва масолеҳи сохтмонӣ тасарруф кардааст ки зарари расонида шуда наздик 11 000 сомониро ташкил медиҳад. дар шӯъбаи вазорати корҳои дохилии шаҳри Конибодом баъди қабули муроҷиати 5 нафар ҷабрдида дар хусуси дуздии масолеҳ ва асбобҳои сохтмонӣ аз иморатҳои навсохтмонашон нозирони минтақавии милитсия тавонистанд изи нафари бадкирдорро пайдо ва ҷомеаро аз хавфу хатари ӯ ҳифз намоянд. ҳамкорӣ ва робитаи пайваста бо аҳолӣ нозирони минтақавии шаҳри Конибодомро муваффақ гардонид ки ошкорёбии дуздиҳо тӯл накашад ва идомаёбии он пешгирӣ шавад. дар 5 ҳолати дуздии молу ашё бо оқибати наздик 11 000 сомонӣ зарари моддӣ Шарван Шопулотов Ҳайдар Султонович соли таваллудаш 1989 истиқоматкунандаи шаҳраки меҳнатободи ноҳияи Зафаробод гумонбар аст ки ба шаҳри Конибодом бо мақсади кор кардан омада қудрату қобилияти худро аз ҷиҳати манфӣ нишон дод. ман 5 та хона даромада дуздӣ кардагима ва ҳамин чизи асбоби устогия дуздагима арматура ва евро фурӯхта будам ва ани чизи устогия баҷо кардагим ба даст ба фуромодам. иморатҳои навсохтмони маҳаллаи 23-ими шаҳри Конибодом ҳадафи дуздиҳо қарор гирифтааст. гумонбаршуда дар 5 ҳолати дуздӣ асосан асбоб ва масолеҳи сохтмониро тасарруф кардааст. санаҳои 23 март ва 26 март ду рӯзе мебошад ки гумонбаршуда ғайриқонунӣ ба ҳудуди иморатҳо ворид ва ба тасарруфкорӣ иқдом намудааст. Ҳайдар Шопулотовро нозирони минтақавии милитсия ҳангоми фурӯхтани масолеҳ ва асбобҳои дуздӣ ғофилгир карданд. камтарин зарар 560 сомонӣ ва аз ҳама бештар 7010 сомониро ташкил медиҳад. масалан санаи 23 март тахминан соатҳои 10:30 аз манзили навсохташавандаи Шаҳрванд Давлат Умаров 30 адад арматураҳои гуногун ҳаҷм, санаи 26 март тахминан соатҳои 7 аз хонаи навсохтмони Шаҳрванд Ашур Нозиров асбобҳои сохтмонии гуногуни барқӣ ва ашёи рӯзгорро тасарруф намудааст. аз рӯи ҳодисаҳои дуздӣ бо моддаи 244 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст ва Ҳайдар Шопулотовро зарур аст барои иҷрои аъмоли ношоистаи ба ҷомеа хавфнок назди қонун ҷавоб гӯяд. ду сокини ҷамоати деҳоти чоркӯҳи шаҳри Исфараро милитсияи шаҳри Хуҷанд бо ҷурми тамаҷҷӯӣ боздошт намуд. онҳо бо ҷавони 19-сола истиқоматкунандаи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров тавассути шабакаи интернетӣ шиносоӣ пайдо карда нисбати охирон маълумоти бадномкунанда ҷамъоварӣ ва бо роҳи тамаҷҷӯӣ 1500 сомонӣ талаб менамоянд. дар доираи чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Хуҷанд ҳолати тамаҷҷӯии ду сокини ҷамоати деҳоти чоркӯҳи шаҳри Исфараро ошкор намуданд. ҳаракатҳои ҷиноятӣ замоне ифшо гардид ки ҷабрдида сокини 19-солаи ҷамоати деҳоти унҷии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров аз уҳдаи таъмини маблағи талаб карда набаромада аз ноилоҷӣ ба милитсия муроҷиат намуд. Шарванд Халлоқзода Хуршед соли таваллудаш 1987 ки қаблан бо ҷурми тамаҷҷӯӣ суд шудааст, моҳи марти соли равон тавассути
шабакаи интернет бо ҷабрдида шинос шуда вобаста ба шахсияти ӯ маълумоти беобрӯкунанда ҷамъоварӣ ва бо маслиҳати пешакӣ бо ҳамдиҳаи худ Фурқатзода Муминҷон соли таваллудаш 1999 дар ҳудуди маҳаллаи сеюми шаҳри Хуҷанд ҷабридаро ба муносибати маҳрамона моил карда ҳаракатҳои ӯро наворбардорӣ ва минбаъд барои дар шабакаи интернет паҳн накардани навори мазкур бо роҳи тамаҷҷӯӣ 1500 сомонӣ талаб намуданд. ҳамонҷо буромад ки дастам дод телефон буд он бача чӣ гуфт телефон те гуфт ин сёмка кардагӣ буда хуршед мечин сёмка карда ҳамихе телефон те гуфт сони мошина шишт ҳарҷо чӣ гап зад барои чӣ телефонша гирифтааст? барои он ки он чӣ пул талаб кардаги. ҳолати дигари мавриди таваҷҷӯҳ дар ҷинояти мазкур он аст ки гумонбаршуда Хуршед Халоқзода аз шаҳодатномаи қалбакии хизматӣ ки гӯё корманди милитсия бо рутбаи майёр мебошад истифода бурдааст. шумо кадом мақсад хати шаҳодатномаи хизмати корманди милитсия сохтед? برای یک خوشم ساختم و دارم میساختم کای آخرین مرتبه استفاده بردید از شهادتنامه؟ آخرین بار وقتی که اینو دستگیر کردن نشان اینا دیدن گرفتن واسه دور گرفتن هم گفتن نشان دادم تمام. коркард ва назорати оперативӣ милитсияи шаҳри Хуҷандро муваффақ гардонид ду чеҳраи тамаккуро ки қувваи кашиши пул онҳоро гумроҳ карда буд шинохта созад. Санаи 17 март дар шароити идорашаванда ҳангоми гирифтани 1000 сомонӣ маблағи пулӣ Хуршед Халоқзода боздошт ва баъдан шарики ҷиноятиаш дастгир мешавад. бо оғоз гардидани парвандаи ҷиноятӣ тибқи талаботи қисми 2 моддаи 250 кодекси ҷиноятӣ ба ҳаракатҳои ҷиноятӣ ду ҷавони муфтхӯру тамаккор нуқта гузошта шуд. мавзӯи дигар наворҳои машғул шудан ба фолбинӣ ва сеҳру ҷодугарӣ бо нағмаи усулҳои нав дастраси мо мешавад. фолбини навбатиро ки бо истифода аз хуни ҳайвоноти хонагӣ ва гузоштани чилчароғ гӯё ба ҳоҷатбарории мардум машғул аст дар ҷамоати деҳоти меҳроботи ноҳияи Ашт милитсия муайян намуд. дар натиҷаи коркарди оперативӣ кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Ашт боз як кирдори ба ҷомеа хавфноки фолбиниро ошкор намуданд ки аз мардумфиребӣ беш нест. бо ваъдаи табобату дуохонӣ шаҳрванд Абдулло Ҳамдамов соли таваллудаш 1936 дар хонаи иқоматиаш воқеъ дар ҷамоати деҳоти меҳроботи ноҳияи Ашт ба сеҳру ҷодугарӣ машғул шуда бар ивазӣ маблағи пулӣ мизоҷонро қабул ва бо истифода аз ашёҳои сахту карахт, хуни ҳайвоноти хонагӣ, хизматрасониҳои ба боварии динӣ алоқаманд, хондани ҳар гуна дуо ва тавсияҳои ғайримуқаррарӣ онҳоро бовар мекунонид ки ба корашон омад саломатиашонро барқарор ё аз хавфи безуриётӣ наҷоташон дода дар самти оиладорӣ хушбахт месозад. масалан як усулии хизматрасонии ӯ ки дастраси милитсия гашт гузоштани чилчароғ ки аз чӯб пахтаву равған омода месозад ва хуни ҳайвоноти хонагиро бо замзамаи дуо ба узвҳои бадан молиш додан аст. дар замони тараққиёти илму техника ва рушди соҳаи тиб рӯ овардан ба чунин амалҳои хурофотпарастона боиси таассуф ва аломати гумроҳии афроди аз ин гуна хизматрасониҳо истифодабаранда аст. барои машғул шудан ба фолбинӣ ва сеҳру ҷодугарӣ нисбати Абдулло Ҳамдамов дар асоси моддаи 482 кодекси ҳуқуқ вайронкунии маъмурӣ протоколи ҳуқуқ вайронкунии маъмурӣ тартиб дода шуда аз ҳуқуқ вайронкунанда ба манфиати давлат 2560 сомонӣ ҷарима ситонида шудааст. дар ин бахши барнома масъулини бозрасии давлатии автомобилӣ наворҳо аз ҳодисаҳои роҳу нақлиётиро пешниҳод менамояд ки ҳамчун зангулаи бедорӣ аз оқибати қоидастезӣ иштирокчиёни ҳаракати роҳро огоҳ месозад. бубинед ва эҳтиёткор бошед. давоми 3 моҳи сипаригаштаи соли равон дар роҳҳои нақлиётгарди ҳудуди вилояти Суғд 8 ҳолати садамаҳои роҳунақлиётӣ бо иштироки кӯдакону наврасон ба қайд гирифта шудааст ки бар асари он як нафар ба ҳалокат расида 8 тани дигар ҷароҳатҳои ҷисмонӣ бардоштанд. дар бештари ҳолатҳо кӯдакону наврасон аз назорати волидон дур монда дар кӯчаю роҳҳои шиддати нақлиётиаш баланд гаштугузор ё дучархаронӣ мекунанд. пӯшида нест ки ин ҳолатҳо ҳар лаҳзаву ҳар соат метавонад ба ҳодисаҳои нохуши роҳунақлиётӣ оварда расонад. ин дар ҳолест ки дар мактабҳо
аз фанни қоидаҳои ҳаракат дар роҳ ба наврасон таълим дода мешавад. Гузаштани роҳ аз ҷои номуқаррар аз ҷониби баъзе аз наврасон ҳолати дигари мавриди таваҷҷӯҳ аст ки оқибати чунин амал низ ҳодисаи нохуш буда метавонад. Ҳарчанд қонунгузор барои идора намудани воситаи нақлиёт беҳуҷҷати ронандагӣ ё вогузор намудани воситаи нақлиёт ба шахсе ки ҳуҷҷати ронандагӣ надорад ҷавобгариро пурзур намудааст, бозёфт мешаванд афроде ки меъёри манъкунандаи қонунро нодида гирифта идораи нақлиётро ба фарзандон ё наберагони ноболиғ вогузор менамоянд. Масалан, шаҳрванд Абдурозиқ Шарипов сокини шаҳри Хуҷанд сабукрави Opel Astra-ро барои идора намудан ба духтари ноболиғаш хонандаи синфи 11 ё шаҳрванд Олимҷон Акрамов сокини ноҳияи Бобоҷон Ғафуров воситаи нақлиёти тамғаи Mercedes Benz-ро барои идора намудан ба писари ноболиғи худ хонандаи синфи 10 вогузор кардааст. Ба ҳамин монанд Умеда Қосимова сокини ноҳияи Бобоҷон Ғафуров идораи мотоциклро ба фарзанди ноболиғаш бовар кардааст. Ба иттилои масъулини шуъбаи бозрасии давлатии автомобилии вилояти Суғд давоми 3 моҳи соли равон нозирони бозрасӣ 14 ҳолати идораи нақлиёт аз ҷониби ноболиғонро ошкор намуданд ва ҳолатҳои мазкур дар вохӯрӣ бо хонандагони мактабҳо мавриди муҳокима қарор гирифтааст. Чунин дилхушии наврасон қобили қабул нест, зеро онҳо малака ва қобилияти ронандагӣ надоранд. Ҳамзамон рӯҳану ҷисман барои пушти чамбараки нақлиёт нишастан омода нестанд. аввалин бор ба даст гирифтани шиноснома барои ҳар як шахс рӯйдоди хотирмон аст. Бо ташаббуси кормандони хадамоти шиносномавию ба қайдгирии мақомоти милитсия давоми наздик 3 сол аст ки ин рӯйдод боз хотирмонтар шуда истодааст. Зеро бо ташкили ҷамоматҳои тантанавӣ дар мактабҳо шиносномаро ба соҳибаш месупоранд. Аз ҷараёни ҳамин гуна чорабиниҳо аз шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд маълумот гиред. дар доираи ҳамкории мақомоти корҳои дохилӣ бо вазорати маориф ва илми ҷумҳурӣ дастури супоришҳои вазири корҳои дохилӣ генерал полковники милитсия Раҳимзода Рамазон ҳамроҳ ба хадамоти шиносномавию ба қайдгирии ҷиҳати таъмини хонандагони ба синни шиносномагирӣ расида бо ҳуҷҷати тасдиқкунандаи шахсият ва шаҳрвандӣ шиноснома ва ташкили чорабиниҳои бо тантанаи шиносномасупорӣ дар мактабҳо дода шудааст. маҳаки асосии ин дастур дастрасии хонандагон бо шиноснома барои бемамоният ҳуҷҷатсупорӣ ба маркази миллии тестӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад, то ин ки дар интихоби касбомӯзии наврасон ба мушкилӣ рӯбарӯ нашаванд. масъулини хадамоти шиносномавию ба қайдгирии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд бо назардошти муҳимияти масъала баҳри таъмини супориши роҳбарияти хадамот ба шаҳру ноҳияҳо сафарбар шуда дар баробари роҳнамоӣ ба кормандон корҳои тарғиботиро ташкил ва барои соҳибшиноснoma гаштани хонандагон мусоидат менамоянд. من والدین خواننده صنف 11 و فیضی موضوع میباشم. من مینداری خود را نیز بیان میکنم به حکومت جمهوری تاجیکستان و وزارت کارهای داخلی که به یگان مانعه در دوام 2 هفته فرزندان ما صاحب شناسنامه گردیدند. имрӯзҳо дар 18 шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд ҳамкории хадамоти шиносномадиҳӣ бо муассисаҳои таълимӣ баромода шуда тартиби ҳуҷҷатгузорӣ барои соҳиб шудан ба шиноснома, қабули дастаҷамонаи хонандагон дар нуқтаҳои шиносномадиҳӣ ва дар вазъияти тантанавӣ супоридани шиноснома аз коргузорию чорабиниҳоест ки хадамоти шиносномадиҳии милитсияи Суғд ба нақшаи корӣ ворид намуда масъулин дар ин самт ҳисобот медиҳанд. Масалан, чанде пеш бо иштироки намояндагони вилоятии хадамоти шиносномавӣ ба қайдгирӣ дар мактаби таҳсилоти миёнаи умумии рақами 6 ҷамоати деҳоти куруши ноҳияи Спитамен маросими бо тантанаи шиносномасупории хонандагон доир гардид. пеш аз супоридани шиноснома намояндагони хадамот маълумоти заруриро вобаста ба қоидаҳои шиносномадорӣ, фарҳанги истифодаи он, мавқеи шиноснома дар муносибатҳои ҷамъиятӣ ва бартарияти соҳиб шудан ба он маълумот доданд. бори аввал ба даст гирифтани ҳуҷҷати асосӣ дар вазъияти тантанавӣ муҳассилинро хело рӯҳбаланд намуд. ҳамин гуна фазои бо тантанаи соҳибшиноснома шудани хонандагон бо мусоидати хадамоти шиносномавию ба қайдгирии шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Ҷабор Расулов дар муассисаи таълимии рақами 32 ноҳия ташкил карда шуд. тавре баромадкунандагон таъкид доштанд, қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон муқаррар кардааст ки ҳар шахси ба синни 16 сола расида ӯҳдадор аст шиносномаи шаҳрвандӣ дошта бошад. зимни суҳбати озод хонандагон оиди шиноснома, тартиби истифодабарӣ ва ҳифзи он, кафолатҳои давлатӣ ва ҳуқуқи шаҳрвандӣ маълумот гирифта зери мавҷи кавкӯбиҳо ҳуҷҷати асосиро ба даст гирифтанд.
ҳамчунин бо иштироки намояндагони хадамоти шиносномавию ба қайдгирии равсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд дар литсеи рақами 5 шаҳри Исфара, мактаби таҳсилоти миёнаи умумии рақами 1 шаҳри Конибодом корҳои фаҳмонидадиҳӣ дар самти риояи реҷаи шиносномадорӣ ва суҳбати озод бо хонандагон ва чорабинӣ бо тантанаи шиносномаспорӣ доир гашт. Дар ин ҷамоматҳои хотирмон 50 хонанда шиносномаи худро ба даст гирифт ки хаткунанда ва довталаби донишҷӯӣ мебошанд. Чорабинии тантанавии шиносномаспорӣ ба хонандагони синфҳои болоии мактаби таҳсилоти миёнаи умумии рақами 5 шаҳри Хуҷанд низ доир гардид. Пеш аз споридани шиноснома ба муҳассилин оиди ҷараёни ҳуҷҷатспорӣ, риояи реҷаи шиносномадорӣ ва тартиби истифодаи он маълумот доданд. Таъкид гардид, ки дар хадамоти шиносномавию ба қайдгирии шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Хуҷанд 5 дастгоҳи ба расмиятдарории шиноснoma насб гардида ба аҳолии минтақа нозирони хадамот хизматрасонӣ мекунанд. То ин дам ҳамкорӣ бо 49 муассисаи таълимӣ ба роҳ монда шуда, марҳила ба марҳила хонандагони ба синни 16 солагӣ расида бо шиноснома таъмин карда мешаванд. имрӯз дар вазъияти тантанавӣ мо хонандагон соҳиби шиноснома гаштем. ман миннатдории худро аз номи хонандагони мактабамон ба ҳукумати Тоҷикистон ва вазорати корҳои дохилӣ мерасонам, ки имрӯз шароит фароҳам оварданд, ки мо хонандагон соҳиби шиноснома гаштем. бояд тазаккур дод, ки дархости ҳар як муроҷиаткунанда алалхусус муроҷиати муассисаҳои таълимӣ барои таъмини хонандагон бо шиносномаи миллӣ саривақт қонеъ карда мешавад. таи чанд сол аст ки дар муассисаи мо ба таври дастаҷамъона тамоми он ҳуҷҷатҳое ки барои гирифтани шиноснома заруранд аз тарафи роҳбарони синфҳо ва маъмурияти муассиса омода мегардад ва хонандагони муассисаи мо соҳиби шиноснома мегарданд. ин иқдом боиси дастгирии кулли ҷомеаи омӯзгории муассиса мо аст. волидайн ҳам хеле аз ин иқдоми ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон хурсанд ҳастанд, зеро мана имрӯз дар як чорабиние ки дар сатҳи хеле баланд ва тантанавӣ буд, фарзандони онҳо соҳиби шиносномаҳо гаштанд. мо иқдомро дастгирӣ мекунем ва миннатдории худро ба ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, ба вазорати корҳои дохилӣ ва вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон барои ин ташаббус баён месозем. дар хадамоти шиносномавию ба қайдгирии шуъбаи вазорати корҳои дохилии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров мо шоҳиди қабули дастаҷамъонаи хонандагони мактаби таҳсилоти миёнаи умумии рақами 27 ноҳия гардидем. кормандони хадамоти мазкур шароитеро фароҳам оварданд, ки гурӯҳи хонандагон, ки бо роҳбаладии омӯзгор ташриф оварда буданд, ба таври соддаву дастрас бе мамоният ҳуҷҷат споранд. ҳолати мазкур ҷорӣ будани хизматрасонии бенавбат ба хонандагонро тасдиқ менамояд. инҷо расидем ба интиҳои барнома. умедворем, ки гузоришҳо ҳамчун сабақи ибрат шуморо ба амалҳои солеҳ роҳнамоӣ карда хатои дигаронро такрор нахоҳед кард. аз ҳар лаҳзаи ҳаёт самаранок истифода намуда танҳо ба қонун такя намоед ва муҳимтар аз ҳама бо милитсия ҳамкорӣ намоед. ташаккур ба шумо, ки моро давоми чанд дақиқа ҳамроҳӣ кардед. ман Акбар Шарифӣ бо ҷамъи таҳиягарон барномаро ҷамъбаст намуда то дидори навбатӣ ба шумо тансиҳатӣ хоҳонем. хайр.